салом алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 30 июни соли 2023 бошад ва ман натиҷаи баргпайвандро ба шумо нишон медиҳам ки як моҳ пеш кардагӣ будем. Ман ҳаминҷа баргпайванд кардагӣ. Ман ҳаминҷа дидед, ман тагашро тоза мекунем. акон тагашро ҳаму болояшро ҳам тоза мекунем. мана инашам шукуфтагӣ тагашро ва инчунин болояшро тоза мекунем. инчунинҳо ано поёнам тоза кардан дар кор. ҳозир ман хор аст унҷа дастам хор мезанад, тоза намекунам, лекин бегони рӯзӣ ман вайро ҳамашро тоза мекунам. ва мана ин оби қатрагӣ ман аз зери ток ҳамин 2 соат об мечакад. ҳамин 2 соат об чакидагӣ бас аст барои ҳамин. мана тоза кардем. ҳамин сол 2 метр 3 метр мешавад, меравад. хел дидед, ҳамино ҳамаша тоза кардан дар кор. тоза кардан дар кор. ҳар бегони бо тозатар мекунем. ин аст натиҷаи баргпайванд дар ангур. ҳамдиёрони азиз, дар маротибаи навори гузашта ман нишон додам чӣ хел ҳамин гилосро тортанаккана хӯрда буд. мо дору задем, мо спилан зада будем. мана ин баргои гелос, баргое ки тортанаккана хӯрда буд. мана изҳои хӯрдагиашам ҳаст ҳамаш. мо тортанакканоро куштем ва гелосро чӣ хел ки мебинед аз сари нав бо барг карда истодааст. мана ва мо об сар додем, оби қатрагӣ. худо хоҳад ин имсол як ваҷабам шавад, агар барои мо бас аст, барое ки соли оянда баъд амал мекунад. ҳамдиёрони азиз, мана инашам тортанаккана хӯрда буд. тортанаккана хӯрда буд инашам ва инашо ҳам аз сари нав барг кард. мо куштем тортанакканаро. мана ҳамдиёрони азиз, акнун баргпайванд, мана инашам баргпайванд, натиҷаи баргпайванд аст. мана баргпайванди ангур чӣ хеле гирифтааст. як моҳ пеш кардагӣ будем. шукуфтааст. шумо агар ки август кунед, агар қисми болои ҳаминро набуред, монед нашукуфад, хоб равад. баҳор мебуред, баҳор баъд амал карда нағз меравад. мана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.